театр оинаи зиндагист ки аз оғози пайдоиши худ рисолати хешро чун инъикоскунандаи ҳақиқати ҳаёт ҳидоятгари мардум ба сӯи некӣ иҷро менамояд. чуноне ки хабар дода будем, дирӯз модари театрҳои тоҷик театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутии ҷумҳурии Тоҷикистон ки қариб 100 сола мешавад бо сафари эҷодӣ ба Самарқанд омад. аввалин маротиба бо намоиши моҳи январ бо намоиши баъди мурдан хоҳ биёи хоҳ наи асари Хурсан Холиқов ва коргардонии саркоргардони театри лоҳутӣ устод Султон Усмонов буд. ин маротиба бо ду намоиш омадем. таҳссулоти беҳтарин қатъи рафта будем ки набо дар як сол аллакай дуюм маротиба аст ки омадем ва насиб бошад ният дорем ки дар соли оянда биёем як тури калон кунем дар шаҳру деҳаҳои Самарқанду гирду атрофи он намоишҳои бале Бухоро, Сурхандарё, ҳамаи ин вилоятҳо деҳаҳои гузашта гаштаву намоишҳои хубу мазҳакаву хуб чанд мавзӯе ки ҳаст ба ҳамин бо пеши тамошобинон бояд бароем ва мо бисёр хурсанд мешавем ки ҳамчунин мо бо театри Самарқанд театри мазҳакаи Самарқанд меморандум дорем бо театри Сурхандарё. мо хеле хурсанд мешавем ки театрҳо ҳам ба тарафи мо биёянд, ба Душанбе биёянд, намоишҳои худашонро пешкаши тамошобинони мо пешниҳод кунанд. Самарқанд ин шаҳри ишқ аст. шаҳре ки аҷдоди гузаштаи мо аслан решаҳо дар ҳамин Самарқанд доранд. чӣ хел ин Самарқанд дӯст надоштан умуман мумкин нест. ва Самарқанд худи номи зебояш, худи он ҳама анъанаҳои неке ки шаҳру шаҳрдорие ки дорад ва мардумони инқадар сарфарозу сарбаланду пурифтихораш, инқадар гузаштаи бисёр бою, гузаштаи бисёр пуршарафу пурифтихоре ки Самарқанд дорад, ин ифтихороти на ин ки як кишварҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон, балки ифтихороти ҷаҳон аст. ба ин шаҳр омадан ҳамеша барои мо як ифтихор аст, ҳамеша инқадар хуш аст, инқадар гуворо аст ки мо гӯё ки ба шаҳри худамон, ба лонаи худамон меомада бошем. бисёр хурсанд шудем аз истиқболи мардум ва имрӯз боз дар доираи ҳамон дӯстиву ҳамон бародарие ки байни ин ду кишвар эълон шуд ва сарварони ҳар ду кишвар ки ба оғӯш якдигарро гирифтан бародарвору бародар хондан якдигарро, ин қадар баракат овард, ин қадар барои халқ, барои ҳар ду мардумони ҳар ду кишвар ин қадар як файзу ин қадар як неъмати бебаҳо эҳдо кард. боварӣ дорам ки ин ҳама иқдом ба он мусоидат мекунад ки рӯҳи мавлоно ҷомии бузургвор, мавлоно Мир Алишери Навоӣ, рӯҳи ин бузургворон шод мешавад. рӯҳи устод Айнӣ шод мешавад ки устод Айнӣ сардафтари адабиёти муосири ҳам тоҷику ҳам ӯзбек буданд. барои ҳамин ино пайвандгари ин миллатҳо, пайвандгари ин халқҳо ҳастанд. рӯзи аввали баромад дар саҳнаи театри вилоятии драмавии Рӯси Самарқанд намоишномаи агар ҷанг намебуд аз рӯи асари нависандаи халқии Тоҷикистон Ато Ҳамдам пешкаши дӯстдорон ва ҳаводорони театр гардид. ин намоиш оиди ҳаёти мардуми оддии тоҷик дар даврони ҷанги бузурги ватанӣ буда коргардони маъруф ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Давлат Убайдуллозода кӯшиш намудааст то муҳаббат ва садоқати зани тоҷик, дӯстию рафоқат ва ҳоли даври ҷангии одамони дар ақибгоҳ бударо равшан ба тамошогар нишон диҳад. ҳамид қаҳрамони асосии асар ки аз ёхати сиёҳ омада буд, ҳангоми бозгашт аз ҷанг огоҳ мешавад ки ҳамсараш Саодат бо дӯст ва ҳамяроқаш дар ҷанг Шариф ки захмӣ ва маъюб шуда баргашта буд оиладор шудааст. ин ҳодиса ба қаҳрамон ба ҳадде таъсир мерасонад ки ҳисси худхоҳиро дар вуҷудаш бедор мекунад. ҳарчанд дӯст ва ҳамсараш ба ӯ мефаҳмонанд ки ин издивоҷ барои наҷоти Саодат ки маҷбуран мехостанд ба марди солхӯрдаи оиладор шавад будааст, вале ӯ бовар намекунад. кулминатсияи намоиш саҳнаи исботи Шариф аз маъюбияти худ ва ҳақиқатро фаҳмидани Ҳамид мебошад, вале дар ин лаҳза хабари худкушӣ кардани Саодатро меоранд. монолог пушаймонии Ҳамид дар анҷоми намоиш хеле таъсирбар
бахш буда аз хонавайронӣ ва чӣ оқибати ногувор овардани ҷанг ба сари фарзанди инсониятро дар бар мегирифт, ки тамошобинонро хеле мутаассир намуд. хушбахтона сол то сол ҳам равобити фарҳангӣ, ҳам иҷтимоию сиёсӣ яъне сол то сол хубтар шуда истодааст, ки боиси ифтихору сарфарозӣ ҳаст. аввалин сафари ман бо намоиши ҷиноят ва ҷазо буд ба шаҳри Самарқанд, ки мо онҷо он рӯзҳо ҳам яъне дар чандин театрҳои ҳамин Самарқанд он намоишро ба иҷро гузоштем, яъне намоиш додем. ва ҳоло баъд аз 5 сол омадам бо Самарқанд, мебинам ки Самарқанд ба куллӣ қариб ки дигар шудааст ва ин албатта хурсандӣ овар аст. кош ҳамеша давлатҳои дунё сол то сол обод шаванд, пешрафт кунанд ва мардумонаш орому осуда зиндагӣ кунанд. рӯзи дуюми ташриф бошад ҳунарпешагони театри тоҷик хунхори Тороси ном асари драматурги номии турк Азиз Несинро пешкаши бинандагони самарқандӣ карданд. асари мазкур ҳаводиси носозгориҳову ноадолатиҳо ва нобаробариҳои замони нависандаро дар бар гирифта роҷеъ ба хунхоре аз рӯсто ё маҳалле бо номи Тороси Анқара ҳикоя мекунад. бедодгариҳову зиштгориҳо ва тороҷу талаб кардани моли давлат, фасод ва зулму ситами як хунхор ба сари мардум ҳамин буд муҳтавои асосии асари мазкур, ки дар таҳияи саркоргардони театр ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Султон Усмонов рӯи саҳна омадааст. нақши марказиро дар ин намоиш ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Қурбон Собир иҷро кард. дар нақшҳои дигар ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Ортиқ Қодир, ҳунарпешаи маъруф Малика Азизмамадова ва дигарон ҳунарнамоӣ карданд. ва рӯзи охир мухлисон аз стендап, яъне баромади ҳаҷвии ҳунарпешагони ҷавони тоҷикистонӣ баҳраманд гардиданд. дар хотима байни ду театр, театри давлатии академии драмавии ба номи Абулқосим Лоҳудии ҷумҳурии Тоҷикистон ва театри драмавии русӣ ба номи Чехви вилояти Самарқанд созишномаҳо бадал гардиданд. бояд гуфт ҳунарпешагон дар сатҳи баланд ҳунарнамоӣ карданд. инчунин намоишҳо аз тарафи мунаққидон, намояндагони соҳаи фарҳанг ва тамошогарони самарқандӣ сазовори таҳсину баҳои баланд шуданд. Дилрабо Назарова, Довуд Раҳимов, махсус барои Орион.